дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бонки рушди Авроосиё барои Тоҷикистон $650 миллион ҷудо мекунад. одамон дар шарқи Тоҷикистон ҳанӯз 14,000 сол қабл муқим доштанд. хонандаи тоҷик сазовори стипендияи ҳукумати Венгрия шуд. ду наврас дар рӯйшон ҳангоми бозии футбол ва як духтар дар Сирдарё ғарқ шуданд. 7 шаҳрванди Тоҷикистон дар Қазоқистон ба садама дучор шуданд. бонки Авроосиёи рушд барои Тоҷикистон дар 3 соли оянда барои тарҳҳои авлавиятнок $650 миллион ҷудо мекунад. чунин тавофуқ дар мулоқоти вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон Завқи Завқизода бо раиси бонки Авроосиё Николай Падгузов дар ҳошияи нишасти солонаи шӯрои ин ниҳоди молиявӣ ба даст омад. вазорати иқтисод гуфт ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки дар давоми солҳои 2023-2026 бонки Авроосиёи рушд барои татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки кишвар $650 миллион маблағгузорӣ менамояд. бостоншиносон аз 9 кишвар дар натиҷаи таҳқиқи паноҳгоҳи Куртеке воқеъ дар Помири Шарқӣ дар тақрибан 40 километрии ҷанубшарқи Мурғоб дар баландии 3980 метр аз сатҳи баҳр ба хулосае расиданд ки одамон дар ин ҷо тақрибан 14,000 сол пеш зиндагӣ мекарданд. қаблан чунин шуморида мешуд ки одамон дар ин паноҳгоҳ 8000 сол пеш пайдо шуда буданд ва қабл аз он ин қаламрав зери периях қарор дошт. аммо истифода аз васоили муосири бостоншиносӣ ба олимон имкон дод муайян намоянд ки 14,000 сол пеш низ дар ин қисмати Тоҷикистон имрӯза периях набуд ва ҳаёт ба қавли маъруф ҷӯш мезад. имрӯз санаи 6 июли соли равон нахустин гурӯҳи 165 нафараи зоирони тоҷик аз Арабистони Саудӣ баргаштанд. бояд гуфт ки соли равон беш аз 4500 шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳаҷ рафта буданд. иттилоъ медиҳад Асия Плюс. хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 17 ноҳияи Восем Масрур Давлатзода ғолиби стипендияи ҳукумати Венгрия гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ин хонанда тариқи озмун ки аз фанни англисӣ доир гардид сазовори ҷоиза шуд. хароҷоти стипендия беш аз $50,000 амрикоиро ташкил дода, гирандаи он имкон дорад муддати 4 сол ба таври ройгон дар яке аз донишгоҳҳои олии Венгрия таҳсил кунад. ба иттилои манбаъ хонандаи дигари ноҳия Омина Худойқулова дар олимпиадаи байналмилалии Эгл аз фанни забони англисӣ байни 55 давлати дунё иштирок карда соҳиби медали нуқра гардид. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон аз ғарқ шудани боз 3 нафар хабар медиҳад. аз ҷумла нимаи дуюми санаи 4 июли соли равон тахминан соатҳои 17 дар ноҳияи рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон наврасон футболбозӣ мекарданд. дар байни бозӣ ба ногаҳ тӯби футбол ба дарьё афтодааст. 2 нафар аз ин бачаҳо ки яке 14 сол дошту сокини деҳаи Вамар рӯшон буд ва дуюми 12-сола ки аз шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ба меҳмонӣ омада буд талош карданд тӯбро доранд, вале ҳарду ба об сарнагун гашта ғарқ шуданд. санаи 4 июл ҷустуҷӯи ҷасадҳо натиҷа надод ва субҳи 5 июл корҳои ҷустуҷӯӣ дар Вамар аз сар гирифта шуд. ҳамчунин бино ба гузориши раёсати ҳолатҳои фавқулодаи вилояти Суғд нимаи дуюми рӯзи санаи 3 июл тахминан соатҳои 17 як духтари 15-солаи ҷамоати деҳотӣ ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ҳангоми оббозӣ дар як макони мамнӯи дарёи Сир ғарқ шудааст. наҷотдиҳандагон бо дарёфти ин хабар ба ҷои ҳодиса рафта ҷасади духтарро аз об берун кашиданд ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. бояд гуфт ки аз аввали соли ҷорӣ дар Тоҷикистон аллакай ҳудуди 80 нафар ғарқ шуданд ки беш аз нисфашро кӯдакону наврасони то синни 16 сола ташкил медиҳад. дафтари матбуотии пулиси Қазоқистон хабар медиҳад ки худравияни автомошинаи тамғаи Ford Galaxy бо 7 мусофир ки ҳама шаҳрванди Тоҷикистон буданд дар роҳи Самара Чимканди ин кишвар дучори садама шуд. ба навиштаи ин манбаъ сабаби рух додани садама аз ӯҳдаи идораи мошин баромадани ронанда дониста мешавад. ба иттилои манбаъ миёни мусофирони худрав сену болиғ низ қарор дошт ки ҳамаи мусофирон ҷароҳат бардошта дар беморхонаи марказии ноҳияи Хромтов бистарӣ шуданд. дар ин замина таъкид мешавад ки вазъи саломатии ронанда хуб буда ӯ аз бистарӣ шудан худдорӣ кардааст. иттилоъ медиҳад ахбори Осиёи марказӣ бо истинод ба ҳалва.ти. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.